салому дуруди бе поём ба ҳамаи шумо мухлисони азиз. Ин барнома дар шабакаҳои иҷтимоӣ аст. Ман Фирдавси хурсандам. дирӯза бозиҳои лигаи қаҳрамонҳо аз он чизе ки интизораш будем сахттар гузашт. Тоттенхем Ситиро зад, Ливерпул Портуро. лекин дар ин байн ҳодисаҳое шуд ки ногуфтанӣ. Харри Кейн бозингари калидии дастаи Тоттенхем лад бардошт ва дар бозии ҷавобӣ ба майдон омаданаш дар гумон аст. Ин ҳодиса дар дақиқаи 58 ба миён омад ки Харри Кейн дар як бархурд бо муҳофизи дастаи Ман Сити Фабиан Делф осеб бардошт ва аз майдон берун рафт. расонаи иттилоотии Марка дар ин маврид маводе нашр кард ва сарлавҳа чунин ном дошт: хашму ғазаби Почетино баъд аз ладбардории Харри Кейн. ҳамчунин Марка навиштааст ки ин бархурд дар ҳоле сар зад ки Почетино ба ҳодиса хело наздик буд. ба ситами Делф гирифтор шудани Кейнро бо чашми сар дид ва асабҳои худро идора кардан натавонист ва бо Фабиан Делф ба қавли мардуми худамон як бугу низ кард. ба мо маълум нест ки Почетино ба Делф чӣ гуфт, вале аз рафти кор маълум буд ки гапи онҳо сахт гурехт ва ҳар чизе аз даҳони сармураббӣ баромад гуфт. Делф низ дар навбати худ ба суханҳои ӯ ҷавоб медод. ҳоло маълум нест ки онҳо чӣ гуфтаанд. баъди бозӣ хубтараш баъд аз оне ки асабҳо ором гардиданд ва Почетино ба он чизе мехост расид, назди Делф рафт ва мисле ки якдигарро бахшиданд ва оғӯш низ гирифтанд. расонаи иттилоотии АС низ дар ин маврид маводе нашр кард ва ба ин васила бозигузории Тоттенхемро бидуни Харри Кейн ба риштаи таҳлил кашид. дар ин миён гуфта мешавад ки Кейн худ нав аз табобат баргашта буд ва Почетино дар ин бозӣ ба таваккалкорӣ даст зад ва Харри Кейнро дар лаҳзаҳои ҳассос кор фармуд ва ин оқибати таваккалкориҳои ӯст, навиштааст пойгоҳи иттилоотии АС. ҳамчунин мусоҳибаи баъд аз бозии Почетиноро дар ин маврид нашр кардааст ки Почетино дар ин бора чунин суханҳо гуфт: ин кори хуб нашуд, вале моро мебояд ин масъаларо рӯзҳои наздик рафт намоем. ин хело дарднок буд, ҳамаи мо ғамгин шудем, гуфтааст Маурисио Почетино дар суҳбат бо рӯзноманигорон. пойгоҳи иттилоотии Марка дар мавриди нокомиҳои Манчестер Сити маҳз дар ҳамин марҳилаи лигаи қаҳрамонҳо матлабе нашр кард. сарлавҳаи хабарро бинед: идомаи барҳамхӯрии Гвардиолаи Ман Сити дар лаҳзаҳои ҳалталаби лигаи чемпионҳо. ин якум бор нест ки шогирдони Пеп Гвардиола дар лаҳзаҳои ҳалталаби лигаи чемпионҳо ҳама чиро барбод медиҳанд. сон хинмин аз муҳофизони парешони шаҳриҳо истифода бурд, дар ҳоле ки шогирдони Гвардиола ба худ суол медоданд ки ҳолати нобозӣ буд ва тӯб аз майдон берун рафтааст. хинмин сони зирак дар замони маслиҳати муҳофизони ҳариф тӯбро вориди дарвоза кард. ин то 12 дақиқаи анҷом ёфтани бозӣ буд ки чемпионҳои премер-лигаи Англия ба иштибоҳ роҳ доданд. идомаи барҳамхӯрӣ ба он хотир номгузорӣ шудааст ки мавсими гузашта низ дар марҳилаи чоракниҳоии лигаи қаҳрамонҳо Ман Сити аз Ливерпул шикаст хӯрда буд. дар рафти бозӣ дар чеҳраи шаҳриҳо як нав роҳафтодагӣ мушоҳида мешуд ки ин баъд аз оне ба миён омад ки Серхио Агуэро шонси тиллоиро аз даст дод ва сон бо шиёри оне ки назадӣ мезананд дастаи Ситиро шикаст дод. хабарҳои нав дар мавриди маҳрумшавии Коста аз бозиҳои дар пешистода. қарор аст ӯро аз 8 бозии дар пешистода маҳрум намоянд, аммо бошгоҳи мадридӣ тамоми кӯшиши худро ба харҷ медиҳад то Костаи бразилитаборро ба қавле соф бароранд. инро мо аз пойгоҳи иттилоотии Марка гирифтем. дастаи Атлетико Мадрид ба кумитаи интизомии Ла Лига ариза пешниҳод кардааст ки ин қазияро дурусттар бисанҷанд ва ба наворҳои таҷрибӣ муайян намоянд, чун ба гуфте ин моддар таҳқиркунӣ як нав тӯҳмат ба сари Коста будааст. инро дар ҳоле исбот карда истодаанд ки дар наворе маълум аст ки Коста бо забони англисӣ дар аввали ҷумла ми мегӯяд, на ю. аввали ҷумла дар англисӣ вақте бо ми оғоз ёфт, ин маънои манро дорад, яъне инро онҳо як нав ба худ ҳарф задан медонанд ва суханҳои Коста тамоман ба суроғаи довар набуд, балки ӯ аз асабонӣ ҳамин хел бо худ ҳақорат намуд ки ин таҳқир як нав таассуфхӯриро мемонад, яъне Коста аз чизе таассуф мехӯрд. аз инрӯ кумитаи интизомии Ла Лига бояд ин чизро ба инобат бигиранд. ҳоло ин қазия идома дорад ва мебинем ки чӣ ҳосил мешавад. агар гуфтаи мадридиҳо ҳақ бошад, пас дар 7 даври мондаи Ла Лига Коста ҳунарнамоӣ мекунад. агар ҳақ набошад, пас гудбай Коста. ҳар рӯз қариб дар мавриди саркашиву ба қавле бесариҳои Дембеле тамоми расонаҳо як иттилоъе медиҳанд. дирӯз боз хабари нав нашр гардид. Усмон Дембелеро барои бетартибиҳояш дар хонаи ба иҷора гирифтааш дар Борусия ҷарима карданд. қазия ин хел будааст ки вақте Дембеле дар Борусия ҳунарнамоӣ мекард, хонаи ба иҷора гирифтаашро ба қавле ба партовгоҳ табдил додааст. вақте ӯ хонаро ба соҳибаш супориду Каталония омад, соҳибхона ба суд шикоят бурдааст ки Дембеле хонаи ӯро ба як вайрона табдил додааст. дар ҳама утоқҳо партов ва ҳатто
جیهازهای لازمی شکسته و یک بدبویی و هوای دغل اطراف خانه را فرا گرفته است. از این رو صاحبخانه به سود شکایت برده است که دمبله باید به او 10,000 یورو پرداخت نماید تا خانه را تعمیر سازیم. سابق سرمربی دسته‌های یوونتوس و چلسی آنتونیو کونته به رهبریت باشگاه اینتر گفته است که در صورت پرداخت معاش سالانه با مبلغ 10 میلیون یورو آماده است که به دسته اینتر رود. این در حال به میان آمد که باشگاه ایتالیایی خواستار به دسته آوردن آنتونیو کونته هستند. با این شرط کونته حالا باشگاه اینتر چیز جواب نگفته است. اگر اینتر با چنین شرط راضی باشد پس او اولین سرمربی می شود که میان باشگاه‌های سری آ معاش بلند میگیرد. فعلا طبق رده‌بندی در سری آ معاش از همه بلند رو ماسیمیلیانو آلگری سرمربی یوونتوس میگیرد که معاش سالانه‌اش به 7 میلیون یورو برابر است. موقع دوم نصیب لوچانو سپالتی سرمربی فعلی اینتر با مبلغ 4.5 میلیون یورو است. با همین تمام تا برنامه دیگر خیر.